сайру саёҳат мекунам, меравам дарё ба дарё, сӯ ба сӯ, кард охир Синбоди орзу. Меравам дарё ба дарё, сӯ ба сӯ, кард охир Синбоди орзу. Роҳ ҷуста қад қади дарёи ишқ, мерасам як рӯз бар дунёи ишқ, бар ҷаҳони орзуям мерасам, то дили ёрӣ накӯям мерасам, бар ҷаҳони орзуям мерасам, то дили ёрӣ накӯям мерасам. Аз ғами ишқи ту рӯзе, эй санам, нияти сайру саёҳат мекунам, меравам дарё ба дарё, сӯ ба сӯ, кард охир Синбоди орзу. Меравам дарё ба дарё, сӯ ба сӯ, кард охир Синбоди орзу. Шоматон ба хайр, тамошобинони азиз. Боз бо барномаи «Хотираҳо» рӯи экранҳоятон падид омадем ва хеле хушҳол аз он ҳастем, ки боз ҳам фурсат даст дод, то тавонем бароятон аз сурудҳои мондагор бигӯем. Боз ҳам дар хонадонатон дар ин шоми зебо оҳанги мусиқиҳои мондагорро танинандоз созем ва барои ин ба студиямон даъват кардем, яъне меҳмони навбатии барномаи «Хотираҳо» ҳастанд Муҳаммад Негматов, мудири кафедраи шӯъбаи сурудхонии Академияи коллеҷи санъати шаҳри Душанбе ба номи устод Аҳмад Бобоқулов ҳамроҳи шогирдони худ. Хуш омадед ба барнома. Ташаккури зиёд. Аввало салому дуруди худро ва бо беҳтарин таманниётҳо назди шумо боз омадем, то ки якчанд лаҳза бо ҳам бошем ва табъи шумо ва тамошобинони телевизиони Сафинаро хуш ва болида гардонем. Саломат бошед. Суруди аввале, ки пешниҳодамон кардед, ин суруд аз операи «Чароғаки сеҳрноки Алоуддин», ҳамин гуна? Ин оҳанг бисёр як ритми хуб дорад, як оромиши хоса ба худаш дорад. Оҳанги Шӯҳрат Ашуров, композитори шинохтаи кишвар ҳастанд. Як каме дар мавриди ҳамин оҳанг бигӯед бароямон, чӣ гуна аз шумо интихобаш, ҳамроҳи шогирдон кор кард ва асосан дар мавриди устод бароямон бигӯед. Як таронаи дилчаспи зебо аз тарафи шогирди ман Ризвонов Эҳсон сароида шуд. Фикр мекунам, як падидаи хубам, як тӯҳфаи хубам барои идҳои баҳор, барои ҳамаи, хусусан барои модарони азизмо, барои нафароне, ки ошиқ ҳастанд, буд. Ва ин суруд аз чӣ хеле ки гуфтед, аз операи «Чароғаки сеҳрноки Аловуддини» Шӯҳрат Ашуров буд, суруди Аловуддин. Мехостам каме дар бораи устод маълумот диҳам. Устод шодравон 18 июни соли 1962 дар ноҳияи Ҳамадонӣ ба дунё омаданд. Соли 80 ба Донишкадаи санъат ва фарҳанги шаҳри Душанбе ба номи устод Мирзо Турсунзода дохил мешаванд. Дар давоми таҳсил аз чунин устодони бузург Дамир Дӯстмуҳаммедов ва Ёқуб Сабзанов як нозукӣ ва қобилияти эҷод кардан ва оҳангсозии профессионалиро омӯхтанд. Баъд аз хатми донишкада ба Федератсияи Россия сафар карданд ва ба омӯзишгоҳи махсуси, омӯзишгоҳе, ки назди Консерваторияи миллии шаҳри Москав буд, дар он ҷо коромӯз буданд, якчанд вақт коромӯзӣ карданд. Ва баъдтар бошад, устод ба Академияи махсуси мусиқии ба номи оилаи Гнесинҳо дар ҳам фаъолият, ҳам ба таҳсил рафтанд. Дар он ҷо бисёр боз ҳам дар нозукиҳои композиторӣ, яъне ки оҳангсозии профессионалӣ, камеравии симфониро боз ҳам зиёдтар омӯхтанд. Дар давоми таҳсил нозукиҳо ва фаъолият, кор бо хор ва оркестри симфониро омӯхтанд ва чандин вақтҳо ҳам дар Федератсияи Россия, аниқтар дар шаҳри Москав, дирижёри оркестри симфонӣ ҳам буданд ва чандин асарҳои зебо ҳам офариданд. Умуман, агар бинем, устод эҷодиёташон гуногунҷанба аст. Дар кӯшиш кардан дар чанд жанрҳову дар чанд равияҳо оҳанг эҷод кунанд, аз он ҷумла сурудҳо, асарҳо барои хор эҷод карданд, асарҳои симфонӣ эҷод карданд, асарҳои камеравӣ эҷод карданд, сурудҳои эстрадӣ эҷод карданд ва албатта ҳатто дар якчанд филмномаҳоам, аз он ҷумла як филми тоҷикӣ ва филми русиям оҳангҳо эҷод карданд. Бале, ва умуман охирин солҳо то дами фавт ҳамчун раиси Иттифоқи композиторони Тоҷикистон кор ва фаъолият мекарданд. Бале, дуруст аст. Ва чӣ гуна ки гуфтед, сурудҳояш бисёр таъсирбахш ва бисёр хуб буданд. Ин оҳанг низ яке аз ҳамон оҳангҳои бисёр ҳирфавӣ ва фавқулодаи устод ҳастанд, ки дар намоишҳои театрӣ вақте ки садо медод, садҳо тамошобинро ба худ ҷалб мекард ва ҳангоми ҳамон иҷрои ҳунармандон иҷроро пурратар мекунанд ҳамин оҳанг бо сурудаш. Устод умуман бо ансамблҳои эстрадӣ, аз он ҷумла бо оркестри эстрадии Гулшану Ориё ва ҳамкории зич бо оркестри симфонӣ ва бо театри опера ва балети ба номи Садриддин Айнӣ ҳамкорӣ доштанд ва чанд операҳо ҳам навистанд ва ҳамин намоишҳои бисёр зебо. Баъд аз бозгашт бисёр як, фикр мекунам, дар дили устод як меҳр, як, намедонам, як пазмони ватан буданд, як дар ҳақиқатан як фидоӣ буданд, як ватандӯст буданд. Омаданд инҷа, бисёр як офаридаҳои зебо барои шаҳри азизамон, барои Тоҷикистони азиз, умуман дар бораи ҳаёт ва зиндагинома, таърихи тоҷикон, аз он ҷумла Чароғаки сеҳрноки Аловиддин буд, ки умуман саросар як ҷӯшу хурӯши зиндагии мардуми моро нишон медиҳад. Дуруст гуфтед, воқеан ҳам ҳамин гуна аст. Ба ҳар куҷо ки нараванд эҷодкорон, умуман ҳар як фарди тоҷик кӯшиш мекунад, ки ҷаҳонбинии худро васеъ карда, боз барои рушди кишвар саъю талош созад. Ва оҳангҳои устод бо вуҷуди ҳама ҳамин таҷрибаҳои рӯзгорашон, бо вуҷуди ҳама ҷаҳонбинӣ буданашон ҳаст, ки мондагор гардиданд, ба дили садҳо нафарон ҷо гардиданд. Ва шумо имрӯз боз ҳамин оҳангро бозхонӣ кардед, коркард кардед ҳамроҳи шогирдон. Дар ин маврид бигӯед. Албатта, бо дастгирии мана консертмейстери мо, муаллимаи азиз, мо хостем, ки як боз ҳам бояд навигарӣ бар жанри академӣ биёрем ва такя кунем зиёдтар ба композиторон ва офаридаҳои композиторони тоҷик. Ин опера дар театри опера ва балети ба номи устод Садриддин Айнӣ намоиш дода шуд ва бисёр ба ман ҳам писанд омад. Ва ин асарҳоро мо пайваста истифода мебарем ва пеш аз ҳама, агар ба ман асарҳои лирикӣ дар кор бошад, асарҳои дилчаспи ором, ман такя мекунам ба асарҳо ва сурудҳои устод Шӯҳрат Ашуров. Бубинед, ҳамин намоишномаро, яъне Чароғаки сеҳрноки Алоуддинро, худи шумо тамошо кардед ва ҳамин интихоби ҳамин оҳанг, ки ҳамроҳи шогирдон коркардаш бикунед, аз вақти тамошои намоиш дар дилатон пайдо шуд ва ё фикраш дар зеҳнатон пайдо шуд ва ё интихобаш дигаргуна буд? Албатта, пеш аз ҳама баъд аз дидани намоиш ин асарҳо, умуман ҳам сурудҳову арияҳову чизҳое ки садо медиҳанд дар ин опера, ба дили ман, ба гӯши ман бисёрам шишт. Ва аз он вақте ки ман фаъолияти омӯзгориамро оғоз намудам, аллакай ман медонистам, тахминан медонистам, ки ман бояд ба шогирдон чӣ бихонам, чӣ бидиҳам, барои кадом овоз чӣ мувофиқ аст. Ва ҳамин хел ҳам шуд. Фикр мекунам, бо муваффақият шогирдон ин асарҳоро месароянд. Бале, ва боз суруди навбатиро барои мо пешниҳод созед. Албатта, аз суруди навбатӣ, ки ҳозир аз тарафи шогирди мо Ҳасанов Азимбек садо медиҳад, ин ҳам асар ва офаридаи Шӯҳрат Ашуров мебошад, аз операи Кони пурганҷ. Марҳамат. Мо чун ахтаранд, бас дилороянду бас дил парваранд. Духтарон дар ҳар куҷо хубанду нек, духтарони шаҳри мо зеботаранд. Бо нигоҳи пурзиё, бо дили пур аз сафо, духтарони шаҳри мо зеботаринанд. Бо нигоҳи пурзиё, бо дили пур аз сафо, духтарони шаҳри мо зеботаринанд. Ҳусни боганду хиёбонҳои мо ҳаст ҷошон дар дилу ҷонҳои мо. Беҳтар аз лалу тиллоиҳои сад нест доро ин қадар конҳои мо. Хушдиледу хушнигоҳу хушзабон, ҷоятон дар банди дил, дар банди ҷон. Хушдиледу хушнигоҳу хушзабон, ҷоятон дар банди дил, дар банди ҷон. Зебин шаҳри дунури чашми мо, духтарон, э духтарони дилситон. Зебин шаҳри дунури чашми мо, духтарон, э духтарони дилситон. Бо нигоҳи пурсиё, бо дили пур аз сафо, духтарони шаҳри мо зеботаринанд. Бо нигоҳи пурсиё, бо дили пур аз сафо, духтарони шаҳри мо зеботаринанд. Духтарони шаҳри мо зеботаринанд. Ин оҳанг, ин суруд, ҳам оҳанги зебояш ва ҳам ҷумлаҳои пурмазмунаш ба ҳар як ҷавондухтар, ба ҳар як шунаванда, ҳар як бону як ҳисси бисёр хуб медиҳад. Зебогии духтарони тоҷикро, зебогии духтарони шаҳрро васф карда истоданд. Воқеан як суруди бисёр дилчасп аст. Ин оҳанг низ аз устод Шӯҳрат Ашуров аст, гуфтем, дар намоишнома истифодааш карданд. Асари кист, матнаш моли кист? Ин асар аз суруди Анвар аз операи Кони Пурганҷи Шӯҳрат Ашуров мебошад, ки матнро барои ин опера, либреттои ин операро устод, шоири халқии Тоҷикистон Низом Қосим навистанд. Бисёр зебо ҳам навистанд. Дар ҳақиқатан аз номаш аллакай маълум аст, Кони Пурганҷ, ки устод кӯшиш карданд як зебогиҳои манзараҳои Тоҷикистон, умуман халқи зебои Тоҷикистон ва хусусан духтарони зебои тоҷик ва шаҳри Душанберо васф кардан, нишон доданд. Ва дар намоишномаи ин операи зебо ҳам мо шоҳиди ин ҳам гаштем, ки дар театри опера ва балети ба номи устод Садриддин Айнӣ ба намоиш гузошта буд. Дар ҳақиқатан бисёр як суханҳои зебо. Умуман операҳои, умуман асарҳои устод, фикр мекунам, ҳамаш ҳама хеле як хуб, дилчасп аст. Ва устод такя карданд умуман бар зебогиҳои Тоҷикистон, умуман ҳисси баланди ватандӯстиашон буд. Ва ман шахсан, ки устодро медонистам, шинос будам ва огаҳ будам ва медидам ин дарди устодро ва асарҳои устодро. Як каме аз хотираҳо, аз ҳамкориҳо бигӯед. Устод пеш аз ҳама дӯст, ҳамкор ва бародари падарам буданд. Бисёр зуд зуд дар хонаи, дар ҳавлии падарам ҳам устодро медидам. Аз суханҳояшон, аз ҳарфҳое ки мезаданд ҳамроҳи падаратон ва дар муҳити оилаатон чиро дар зеҳни худ доред? Боз хотираҳое дорам, ки устод як нияти бисёр ҳам дигаргунӣ даровардан, дар хусусан дар жанри симфонӣ ва камеравӣ бисёр фикрҳои худашро онро мегуфтанд, ки мо бояд ин хел кунем. Ва соли 2016 Раиси иттифоқи композиторон шуданд ва фикрҳои зиёд доштанд ва бо ман рӯзи суҳбат доштанд. Он вақт ман ҳамкорӣ доштам бо оркестри эстрадии Гулшан ва оҳангҳои худро пешниҳод мекардам ва чанд оҳанги зебои устодро ҳам, ки чӣ хеле ки гуфтем, албатта, дар васфи Тоҷикистони азизамон буд, дар бораи ватани азизамон буд, мо сароидагӣ ҳастем. Ва дар як суҳбате ҳам бо устод шиштем дар хонаи падарам ва маро, албатта, гӯш карда буданд ва гуфтанд, ки ман махсус барои ту як асар, як оҳанги як зебое менависам, махсус ба назар дошта ҳамун диапазону ҳамун лапишу ҳамун овози маро. Мутаассифона, афсӯс, фурсат нашуд. Фурсат нашуд. Ва воқеан ҳамин муҳити эҷодӣ таъсираш ҳаст, ки шумо имрӯз дар зери дасти худ боз дастпарваронро доред. Таъсири падар ва ҳамон нафарони эҷодкори бисёр хуб, ки муҳити оилаи шуморо иҳота карда буданд, ҳамин аст, ки имрӯз шумо боз кӯшиш доред шогирдонро ба воя расонед. Ва дар мавриди падаратон ҳарф задем, суруди навбатӣ аз падар аст, бароямон пешниҳод мешавад. Суруди навбатӣ дар иҷрои шогирдамон Раҳимов Фарроҷон, «Имрӯз нигори мо наёмад», дар матни ғазали Ҷалолиддини Балхӣ. Биё, сурудро мешунавем. Марҳамат. Имрӯз нигори мо наёмад, он дилбару ёри мо наёмад, он гул ки миёни боғи ҷон аст, имшаб ба канори мо наёмад, он гул ки миёни боғи ҷон аст, имшаб ба канори мо наёмад. Саҳро гирем ҳамчу оҳу, чун мушки татори мо наёмад. Эй равнақи мутрибон ҳамин гӯ, кон равнақи кори мо наёмад. Оромаде туною дафро, корому қарори мо наёмад. Оромаде туною дафро, корому қарори мо наёмад. Он соқи ҷон бигашт пайдо, дармони хумори мо наёмад. Он соқи ҷон бигашт пайдо, дармони хумори мо наёмад. Шамси Табриз шаҳр фармо, чун асли баҳори Ба ёри мо наёмад. Он гул ки миёни боғи ҷон аст, имшаб ба канори мо наёмад. Он гул ки миёни боғи ҷон аст, имшаб ба канори мо наёмад. Имшаб ба канори мо наёмад. Бовар кунед, имрӯз сурудҳо бар таҳи қалбамон нишаста истоданд. Бисёр як оҳангҳои зебо, оҳангҳои оромкунанда, оҳангҳое, ки ҳам ба инсон хушҳолӣ мебахшад ва ҳам як ҳисси оромиро барояш ҳадя месозад, пешниҳодамон кардед. Ва ин суруд, оҳанг моли падаратон аст. Вақте ки аввалин маротиба устод ин ҳамин сурудро сароида буданд, шумо дар зеҳни худ, дар хаёли худ гирифта будед, ки рӯзе шумо ё худатон ва ё ба шогирдонатон ҳамин сурудро пешкаш месозед ва бозхонияш мекунед? Албатта, ман сурудҳои падарро, эҷодиёти падарро хуб медонам ва албатта мехонам, лекин намедонистам, ки рӯзе мешавад, ман ба шогирдон ин сурудҳоро ёд метиҳам ва бо ҳам якҷоя мехонем. Умуман, ман аз репертуар ва аз эҷодиёти падар ҳозир бо шогирдон бисёр сурудҳо кор карда истодаем ва кор кардаем ва месароянд. Аз он ҷумла «Тоҷикистони дилам», «Имрӯз навбаҳор аст», «Ситораи раҳнамо», «Наёмад» ва чанд дигар асарҳое, ки падар солҳои охир эҷод карданд, мо бо шогирдон албатта дар коллеҷи санъат меомӯзем ва истифода мебарем. Падарам ин сурудро, агар дар бораи, дар мавриди ҳамин суруд ҳарф занем, соли 2010 бо аккордеон эҷод карданд. Ва мо дар ҳавлӣ як махсус хона доранд, хона, осорхонае доранд, ки бо тамоми асбобҳо муҳайё аст ва дар он ҷо ҷои машқи мо, ҷои ҷамъшавии мо фарзандо, ҷои як эҷоди мо аст ва хонаи эҷодӣ аст. Ва соли 2010 буд, бо аккордеон ин сурудро эҷод карданд, зеро ки солҳои охир бисёр падарам ба рӯ оварданд ба ашъори классикҳо, аз он ҷумла Ҳазрати Камол, Ҷалолиддини Бархӣ, Рӯдакӣ, Носири Бухороӣ, Соиб ва дигар классикони бузурги мо. Ин шеър бисёр ба падарам писанд омад ва дар як муддати кӯтоҳ бо аккордеон эҷод карданд ва дар маҳфилҳо боз бозхонӣ мекарданд. Бо ҳамроҳи падарам мо мехондем, бо асбоби соз мехонданд ва ҳамон вақт, ҳамон вақтҳо ба нота баровардани асарҳои падарам, эҷодиёти падарам буд. Ва яке аз ҳамин сурудҳои наве, ки дар аввалин китобашон шомил гашту дар он ҷо ба чоп баромад, ин суруд ҳам буд. Номи китоб «Парвози овоз» аст, ки соли 2011 ба нашр расид. Ва аз ин вақт ҷониб боз ду китоби падарам ба нашр баромад ва албатта Консерваторияи миллии Тоҷикистон, Донишкадаи санъат ва фарҳанг, омӯзишгоҳҳои мусиқӣ, аз он ҷумла Коллеҷи санъати шаҳри Душанбе ба номи устод Аҳмад Боқулов, ин асарҳоро, ин китобҳоро мо истифода мебарем. Ва ман пайхас бурдам ва падарам як бо сабку услуби хоси худ эҷод карданд. Як дар он ҷо ҳама чи аст: як эстрада ҳам ҳаст, як чизи халқӣ ҳам ҳаст, гӯем, як равияи академӣ ҳам ҳаст. Ва асарҳои падарро мо на танҳо дар жанри эстрадӣ, балки мана, чӣ хеле ки шумо шоҳид шудед, боз дар жанри академӣ бо ҳамроҳи фортепиано ҳам месароем. Фикрҳои ҳамон давра дар хотиратон ҳаст, ки вақте ки падарро медидед, ифтихор мекардед шояд, ки падарамон ҳамин гуна оҳангҳои зебо менавозад? Ва шумо аз хотираҳои ҳамон давра бигӯед. Албатта, ин моро бисёр шод мекунад, ин боиси фахр ҳам аст. Ва умуман як падарам як мактаби бисёр хуб ҳам барои мо доданд ва дода истоданд. Баъд аз ҳар як оҳанг эҷод карданашон дар пеши мо аввалин шунавандаҳо мо ҳастем, шахсан ман ва бародарам ҳастам. Бо мо вай мекунанд, фикрҳои моро албатта мепурсанд ва мо ягон фикр дошта бошем, албатта ба фикри мо гӯш меандозанд ва мисол пешниҳодҳои моро ҳам мегиранд. Ва ин боиси фахр аст, боиси хурсандӣ аст, ки мо дар як, ман шахсан дар як чунин, дар як фазои зебои равои эҷодии мусиқӣ ба воя расидам. Оҳанги навбатӣ барои мо бигӯед, ки кадом оҳанг аст? Оҳанги навбатие, ки мо ҳозир пешкаши шумо ва тамошобинон мегардонем, «Хуморам ман, биё ҷоно» ном дорад. Чӣ хеле ки шумо дуруст қайд кардед, дар барномаи имрӯза мо хостем махсус як оҳангҳои лирикии зебои дилчаспе, ки умуман як ишқ пур аз меҳру муҳаббат аст, ба назди шумо орем ва пешкаши тамошобинон гардонем. Асар ва эҷодиёти Бахтовар Давлатов мебошад. Бахтоварҷон Давлатов хатмкардаи Консерваторияи миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон, ғолиби озмуни ҷумҳуриявии «Тоҷикистон ватани азиман» ва ҳамзамон Бахтоварҷон ҳам сароянда ҳастанд, ҳам эҷодкор, композитор ҳастанд, ҳам дирижёр ҳастанд. Дар оркестри симфонии давлатӣ назди иҷрои Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун дирижёр корро фаъолият мекунанд. Дар Консерваторияи миллӣ боз ҳам хонданро дар дигар ихтисос ҳам давом дода истоданд, ҳам корро фаъолият мекунанд. Аз он ҷумла дар коллеҷи санъат ҳам бо мо ҳамкорӣ доранд. Дирижёри оркестри, ки дар назди коллеҷ аст, оркестри симфонӣ, дар ин дирижёр ҳастанд. Оҳангҳои моро ба нота мебардоранд. Якчанд оҳангҳои падарамро ба нота бароварданд. Аз хотираҳои худи Бахтоварҷон мегӯям, ки соли 2017, ҳангоми ҳанӯз донишҷӯи курси ду ё се будем дар консерватория, ин оҳанг эҷод мешавад, «Хуморам ман, биё ҷоном». Албатта, ман кӯшиш кардам номи ҳамон хушбахт духтарро фаҳмам, лекин номашро махфӣ донист. Лекин ҳамон вақт Бахтоварҷон як меҳр мебандад ба як тоҷик духтаре, як ошиқ мешавад дар вақти ҷавонӣ, дар вақти донишҷӯӣ, ва ҳамин оҳангро дарҳол худаш мегӯяд, ки бисёр як зебо, бисёр як хуб, бисёр як ба осонӣ дар жанри академӣ ҳамин оҳангро эҷод мекунад. Ва албатта, ӯ мегӯяд, ки ман пеш аз ҳама баъд аз эҷод кардан хостам худам сароям ва якумин бор худашон ҳам сароиданд ва баъд ба нота бардоштанд. Мо аллакай боз, чӣ хеле гуфтам, ҳамкориро сар кардем якчанд сол боз ва яке аз ҳамин сурудҳое, ки мо ба ман бисёр писанд омад, бисёр дар ҳақиқатан суруди зебо, суруди як баҳорӣ, суруди ишқӣ, ва ман интихоб кардам якумин сурудҳое, ки ман дар репертуари худ ва дар репертуари донишҷӯён дохил кардем, ин суруди «Хуморам ман» буд. Ин суруд аз нақлҳои шумо бояд ки хуб бошад, чун маншааш ишқи воқеӣ аст. Албатта. Пас биёед, сурудро мешунавем. من بیا جانا به آن چشمی خمار امروز، خمارم من بیا جانا به آن چشمی خمار امروز. بار آمد ببینم هر کی را گل در کنار امروز، بار آمد ببینم هر کی را گل در کنار امروز. به حسنش آرزومندم من اگر آید به نزدی من، به حسنش آرزومندم من اگر آید به نزدی من. نمایم جان فدا بر حسن روی آن نگار امروز، نمایم جان فدا بر حسن روی آن نگار امروز. به مثل او ندیدم هیچ کسی را نازنین ای دوست، به مثل او ندیدم هیچ کسی را نازنین ای دوست. دلم را بر رخش چون گل عذار امروز توان دیدن، دلم را بر رخش چون گل عذار امروز. کمان ابرو صدف دندان، رخش مانند گل خندان. کمان ابرو صدف دندان، رخش مانند گل خندان. مرا کردی تو سرگردان در این ملکی حصار امروز. مرا کردی تو سرگردان در این ملکی حصار امروز. جان Ин шом кӯшиш кардем бароятон аз сурудҳои пур аз муҳаббат бигӯем, ки зери оҳангҳои бисёр оромбахш омода гардида буданд. Ва дар охири барномаи хотираҳо мо орзуи онро дорем, ки қалбҳои шумо низ ҳамеша пур аз муҳаббати воқеӣ нисбати наздикон, дӯстон, оила ва дигар нафароне бошад, ки шуморо иҳота карданд. Дӯстони азиз, дар меҳмонии навбатии барномаи хотираҳо қарор доштанд Муҳаммад Нигматов, мудири шӯъбаи сурудхонии Академияи коллеҷи санъати шаҳри Душанбе ба номи устод Аҳмад Бобоқулов ҳамроҳи шогирдони худ. То барномаи хотираҳои дигар, хайр.